салому алайкум дӯстони азиз, бародарои гиромӣ. умедвор ҳастам ки ҳамагиятон нағз ҳаститон, тинҷ ҳаститон. бори дигар рӯзатон ба хайр бошад. ҳамдиёрони азиз, мегӯяд тани одамӣ шариф аст ба ҷони одамият. на ҳамин либоси зебост нишони одамият. агар одамӣ ба чашм асту даҳону гӯшу бинӣ, чӣ миёни нақши дивору миёни одамият. дӯстони азиз, бовар кунед, агар бисёр ҳамин шоире ки гуфтааст ҳаминро бисёр хуб қайд кардааст. бовар кунед, агар аҷоибот. худо нигаҳбон. худоҳофиз.